салом алейкум бачаҳои шикорчӣ. қафасҳои шикорӣ наркавшикор. инами ҳамаш қафасҳои барои наркавга. ина мақсад ҳамаш барои наркавшикорай. ба ин иҷода хона калонам дорем барои наркавшикор. охироншо ина барои модкавшикора. ина ёра ҳамаша як бародар заказ кардагиҳай. ина ҳами заказҳои ҳаваяй мисол мақсад бо каседа ки маъқул боша иншоаллоҳ ки боз мисол буд мекунем заказҳоша роӣ мекунем любой ҷои ҳами тоҷикистон роӣ мекунем. мақсад маслиҳат мекунем дастсафка қатъӣ мегирам роиш мекунам мерава ба гарантӣ мераса. ино ҳамашон мақсад дарбича доранд ҳуй мешавад маҳкам мешавад дарбичаҳошон. ина мақсад ки ина дарбичаҳошон ҳуй мешавад тагошон дуқабат баъзеш seқабат латақаи духтагия модкавго яктаги духтагия барои ки тобистонай гармай якта барои наркав гози хайдита сеташ мекунем ки камтар ҳаво хунукай. казмаи жиланкаш боша мақсад занг бизана иншоаллоҳ будиш мекунем. бародаро лайка фаромӯш накунед як дастгирӣ кунед. морам иншоаллоҳ кортона буд мекунем. дар хизмати шикор чӯем иншоаллоҳ.